салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ хушомадед ба видео. Имрӯз мо ду бозии муҳимро дида мебароем. Бозии Арсенал бар зидди Реал Мадрид ва бозии Бавария бар зидди Интер. Ду бозии калон буданд ки дар чоракфинали Лигаи Чемпионҳо гузаштанд. Мо ба шумо мефаҳмонем ки чӣ тавр дастҳо бозӣ карданд, ки чаро ғалаба ё бохт буд ва ки ҳоло имкони баромадан ба нимфиналро бештар дорад. Ва бародарон, ман ҳама ин бозиҳоро дирӯз дар эфири зинда дар канали телеграми худам нишон додам. Сифаташ олӣ буд. Бидуни кандашавӣ. Мо на танҳо тамошо кардем, балки якҷо бо дигар обуначиён лаҳзаҳои муҳими бозии голҳо ва дигар мавзӯъро муҳокима кардем. Ман худам дар эфир будам. Одамон фикрҳои худро менавиштанд. Воқеан якҷо футболро ҳис мекардем. Агар то ҳол ба телеграми ман обуна нашуда бошӣ, ҳозир фурсат аст. Имшаб боз бозиҳои калон дорем. Барселона бар зидди Боруссия Дормунд ва ПСЖ бар зидди Астон Вилла. Ман боз эфир мекунам, боз якҷо тамошо мекунем, муҳокима мекунем ва албатта ҳаловат мебарем. Ссилка ба канал дар описание ва комментария ин видео монда шудааст. Даро обуна шав ва шомро якҷо шавқовар мегузаронем. Аз шумо мистер вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед ки давомаш мошни мегузарад. дишаб 8 апрели соли 2025 дар варзишгоҳи Альянс Аренаи шаҳри Мюнхен бозии аввали чоракфинали Лигаи Чемпионҳо байни Бавария ва Интер баргузор шуд. Дар як бозии пуршида дастаи Милании Интер бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард ва барои бозии ҷавобӣ бартарӣ ба даст овард. Ҳисоб дар дақиқаи 38 кушода шуд. Пас аз як ҳамлаи зебо Маркус Тюрам бо пошна ба Лаутаро Мартинес пас дод ва ӯ бо як зарбаи дақиқ тӯбро ба дарвозаи Бавария зад. Бавария муддати дароз натавонист аз имкониятҳояш истифода барад, вале дар дақиқаи 85 Томас Мюллер ки ба майдон ҳамчун бозингари эҳтиётӣ ворид шуда буд, бо паси Конрад Лаймер ҳисобро баробар кард. Аммо хурсандии мухлисон дер давом накард. Дар дақиқаи 88 бозингари дигаре ки аз захираҳо ба майдон баромада буд, Давид Фратези паси Карлос Аугусторо ба гол табдил дод ва ҳисоби ниҳоии бозиро муқаррар кард 2-1 ба фоидаи Интер. Мураббии асосии Интер Симоне Инзаги аз бозии дастааш розӣ буд ва гуфт ки ин ғалаба дар сафар бисёр муҳим аст, вале боз як бозии сахт дар пеш аст. Ман аз ғалаба хурсанд ҳастам. Мо бозии хеле хуб кардем. Мо бояд танҳо ба бозии худ диққат диҳем, на ба натиҷа. Мо бо як дастаи пурқувват ва бо таҷриба бозӣ кардем. Ҳафтаи оянда бояд боз чунин хуб бозӣ кунем, вале имрӯз мо аз ин натиҷа розӣ ҳастем. Бозигари Интер Давид Фратези голи бурди худро бо модар калонаш бахшид, ки чанде пеш вафот кардааст. Ман ҳамеша фикр мекардам ки қуввати асосии ман рӯҳия аст. Ман дар ҳолате будам ки ба зур бозӣ карда метавонистам. Модар калонам барои ман шахси бисёр наздик буд ва дидани ӯ дар ин ҳолат хеле душвор буд. Лекин ман ҳис мекардам ки ӯ ба ман қувват медиҳад. Шояд ҳатто ҳамин шаб аз он дунё. Шояд ӯ манро нигоҳ мекард. Аз тарафи дигар, мураббии Бавария Винсан Компани гуфт ки ба дастааш бовар дорад ва ҳоло ҳам имкони баргардонидани вазъият аст. Мо метавонистем бештар аз як гол занем. Ин фақат қисми аввали бозии дутарафа аст. Мо пурра бовар дорем ки дар Милан метавонем ҳамаи чизро тағйир диҳем. Дар қисми дуюм мо хеле фаъол ва ҷасур бозӣ кардем. Афсуски голи дуюмро хӯрдем, вале масъулият ҳамеша бо мост. Бозингари Бавария Ҷошуа Кимих низ гуфт ки ин натиҷа тамоми бозиро дуруст нишон намедиҳад. Албатта, ин беҳтарин бозии мо дар мавсим набуд, вале ин ҳамеша шикасти нодилона нест. Натиҷа барои мо хуб нест, вале мо ҳис мекунем ки ҳоло ҳам имконият дорем. Бог дар майдони худ кори Баварияро барои бозии ҷавобӣ ки 16 апрел дар варзишгоҳи Сан-Сирои Милан баргузор мешавад душвортар кард. Барои ба нимфинал баромадан Бавария бояд ҳадди ақал бо 2 гол фарқ ғалаба кунад. Агар онҳо бо як гол бартарӣ дошта бошанд, бозӣ ба вақтҳои изофӣ меравад ва шояд ба пеналти низ расад. Аз тарафи дигар, Интер кӯшиш мекунад ки аз майдони худ ва бартарии гирифташуда истифода кунад. Миланиҳо дар ҳолати хуб қарор доранд ва натиҷаҳои охири онҳо дар чемпионати Италия ва Лигаи Чемпионҳо инро нишон медиҳад. Яъне мубориза байни Бавария ва Интер ҳоло ҳам идома дорад. Мо дар бозии ҷавобӣ як рақобати пуршиддат ва шавқоварро интизорем ки муайян мекунад кадом даста ба нимфинали Лигаи Чемпионҳо мебарояд. Барселона дар ин даври чоракфинали Лигаи Чемпионҳо ҳамчун дастаи фаворит ба ҳисоб меравад, лекин дар марҳилаи гурӯҳӣ ҳамин ду даста аллакай як бор дар Дормунд бозӣ карда буданд ва он вақт каталониё бо заҳмати зиёд бо ҳисоби 3-2 ғалаба карданд. Ҳоло дар майдони худ Барса кӯшиш мекунад ки натиҷаи боваритарро ба даст оварад. Соли гузашта ҳам ба Боруссия бисёриҳо бовар намекарданд, вале клуб ба финал расид. Ҳоло бошад шанси онҳо камтар ба назар мерасад, чунки дар ҳайати даста чандин мушкилии ҷиддӣ аст. Оё меҳмонон метавонанд
натиҷаи хуб ба даст оранд ва умедро барои бозии ҷавобӣ зинда нигоҳ доранд. Прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи ба Арсенал бо Пораи -1.5 бо коэффициенти 1.84. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x кунед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Арсенал як коре кард ки воқеан таърихӣ буд. Дар бозии аввали чоракфинали Лигаи Чемпионон лондониҳо дар Эмирейтс дастаи машҳури Реалро бераҳмона шикаст доданд 3-0. Гарчанде ки аз рӯи нишондиҳандаи XG яъне голҳои эҳтимолӣ дастаи испанӣ каме беҳтар буд, натиҷа чизи дигар мегӯяд. Шогирдони Микел Артета бозии комил нишон доданд. Тартиб, рӯҳия ва боварӣ дар ҳар лаҳзаи бозӣ эҳсос мешуд. Дар дақиқаи 58 Деклан Райс ҳисобро кушод бо зарбаи мустақим аз ҷарима. Ӯ деворро аз як тараф ва тӯбро ба дарвоза фиристод. Баъд аз 12 дақиқа бозам Райс, бозам ҷарима ва боз гол. Ин аввалин ҳолат дар таърихи плей-оффи Лигаи Чемпионост ки як бозингар дар як бозӣ 2 гол аз ҷарима мезанад. Дар дақиқаи 75 бошад Микел Мерино ҳисоби бозиро ба 3-0 расонд ва корро тамом кард. Ин на танҳо ғалаба аст, ин як паёми ҷиддист. То ин бозӣ Реал дар 8 марҳилаи охири плей-офф ҳеҷ гоҳ дар бозии аввал мағлуб нашуда буд. Бори охир ин кор соли 2022 бо Манчестер Сити рух дода буд. 4-3 дар бозии аввал. Ҳоло бошад 0 гол, 3 голи хурдашуда ва ҳатто корти сурхи Камавинга дар охири бозӣ ки бозии ҷавобиро дар Бернабеу аз даст медиҳад. Карточкаи дуюмашро барои он гирифт ки баъди садои довар тӯбро зад. Нишонаи ноумедии комил. Формаи имрӯзаи Реал 3 бозӣ бе ғалаба. Аввал бохт ба Валенсия дар Ла Лига 1-2, баъд мусовии 4-4 бо Сосидад дар ҷом ва акнун шикасти сахт аз Арсенал. Ин сеюмин бохти калон дар мавсими ҷорӣ аст. Дутои дигараш аз Барселона буд. Дар Эмирейтс як фазои махсус буд. Артета гуфт: "Ман чунин пуштибониро ҳеҷ гоҳ надида будам." Ҳама якҷоя кори бузург карданд, аммо бахусус Райс фарқ мекард. Зарбаҳояш рамзи имшаб буданд: оромӣ, боварӣ ва ҳамдастаи комил. Арсенал дар 8 бозии охир 4 ғалаба ва 4 мусовӣ. Даста дар ҳолати хуб қарор дорад ва бо ҳар бозӣ боварияш бештар мешавад. Акнун каме дар бораи рақамҳо. Пеш аз бозӣ букмекерҳо бештар бар Реал бовар доштанд. Имкони баромаданаш 57%, коэффициент 1.70. Аммо баъди шикасти сахт ин рақамҳо комилан дигар шуданд. Ҳоло ба баромадани Реал 10% медиҳанд, коэффициент 0.40. Барои пирӯзӣ дар Лигаи Чемпионон бошад аллакай 23 ки маънои қариб имконпазирро дорад. Аммо Реалро хат зада намешавад. Бозии ҷавобии 16 апрел дар Бернабеу баргузор мешавад ва агар ягон даста дар ҷаҳон тавонад бозиро гардонад, ҳамин Реал аст. Мо борҳо дидаем ки чӣ гуна онҳо дар хона мӯъҷиза мекунанд. Акнун чӣ мегӯянд қаҳрамонҳои шаб? Деклан Райс: паём аз мураббӣ аллакай аз рӯзҳои истироҳатӣ чунин буд. Мо бояд биравем ва пирӯз шавем. Даста пурра бовар дошт. Зарбаи аввал ин ҳисси ботиниям буд. Қарор доштем ки ба ҷарима пас диҳем, вале ман девор ва дарвозабонро дида гуфтам: чаро ки назанам. Зарбаи дуюмро аллакай бо боварии пурра задам. Ҳоло ба ин фикр намекунам. Бозии ҷавобӣ дар пеш аст. Ман хеле хурсанд ҳастам, аммо гумон мекунам фақат баъди чанд сол дарк мекунам ки чӣ шаби махсусе буд. То як соат ҳамаи чиз хуб буд, аммо ду зарбаи стандартӣ ҳамаи чизро вайрон карданд. Баъд аз голҳои дуюм даста рӯҳан афтод. Ин шикасти сахт аст, аммо мо бояд кӯшиш кунем ки дар бозии ҷавобӣ ислоҳ кунем. Шанс аст. Ҳеҷ кас фикр намекард ки Арсенал 2 гол аз ҷарима мезанад. Пас ҳар чӣ шуданаш мумкин. Оё ман гунаҳгор ҳастам? Бале, 100%. гуфт Анчелоти. Ман ифтихор мекунам, мо кори худро кардем. Ин на танҳо бозӣ буд, ин як рӯҳия, як муҳит ва лаҳзаҳои серомез буд. Зарбаҳои Рас беҳтарин намунаи он буданд. Ман пеш аз бозӣ ҳис мекардам ки мо метавонем Реалро маҷбур кунем ки каме худро ҳис кунад. Мо онро амалӣ кардем, лекин ин танҳо нисфи роҳ аст. Дар Мадрид бозӣ бозам душвортар мешавад, гуфт Микел Артета. Ин буд шаби таърихӣ дар Эмирейтс, шаби пуршиддат ва шояд фақат қисми аввали як достони бузург. Бозии ҷавобии 16 апрел ва мебинем оё Реал метавонад мӯъҷиза нишон диҳад ё Арсенал ин корро намемонад. ба ҳамин тамом. Вордиам ки эҷодкории ман ба шумо писанд омад. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайбордарон дар паноҳи Аллоҳ.